салом алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯрокҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. ирӯза видеои худмонро сар мекунем. ай тарзи тайёр намудани салати зебову болаззат ки бо дизайни нав тайёр кардам. хостум ки пешкаш шумо кунам, боварӣ дорам ки ба шумо низ маъқул мешавад. маҳсулотҳои лозимаро дар рӯи экранҳои шумо нависта мондум ва барои фаҳмошидан якбор дигар такрор мекунам. ба мо лозим мешавад картошка 5 дона, сабзи 3 дона, тухм 7 дона, бодринги сальёни 4 дона, колбаса 400 грамм, горошек 1 банкача, майонез меравад. Майонез чӣ хеле ки худтон мехоҳед. камтар хоҳен камтар мекунен, зиёд хоҳен агар зиёдтар мекунен. дӯстони азиз, апа ва хӯрокҳои ширини ман, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, ман ҳар касу ҳар чиро дар каналам реклама намекунам. бовар кунед, як чанд рӯз шуд, як канали зани тоҷики худмона дар ютуб пайдо кардам ки беҳад влогҳои беҳтарин доранд барои занҳои мо, ки дар ин канал ҳама намуди пухтупаз, влогҳои мотиватсиони, декор, хулоса як канали олия бигӯем мешавада. барои ҳамин хосай барои аллоҳ ҳамин хоҳаракмона барои шумо тавсия метиҳам. номи канали хоҳаракмон меҳр влог ном дорад. силкаша дар комментария мемонам, авҷо метавонед ки осон бидроен дар каналшон. ман боварӣ дорам ки ҳама каса мерем хоҳарака дастгирӣ мекунем, лайку комментариҳои худмона мемонем. айма сар карда бовар кунен, як зани тоҷики худмон дастгирӣ накунем, кӣ мекунад духтаро? арзанда аёхои каналшон беҳад канали беҳтарина. шумо метавонед авҷо ҳам пухтупаз ёд бигирен, ҳам мотиватсия бигирен барои уборка, барои бовар кунед як хоҳараки ҳам қад тозакоре ҳастанд ки як бор дороен, боварӣ дорам дар шумо ҳам маъқул мешавад. ин хоҳараки мо ами телеграм канал да фаъол будагиян, да ҳамуҷа пухтупаз мекардагияну, анам хел посудаҳошона декор мекардагияну, хулоса ки да ҳамуҷа активни будагиян. ин ютуб каналшона нав кушодагиян, ҳозир подписчик надора оқа. барои ҳамин ҳама каса дастгирӣ мекунем ки ҳамин хоҳаракмон дар ютубам пешрафт кунад. бо мо ай ҳамин хоҳаракмон бисёр чизо меомӯзем, мотиватсия мегирем. пешравии як зани тоҷик, пешравии ҳамаи мо ай духтаро. аз шумо миннатдорам. пешакӣ раҳмат. вақте рафте канали хоҳарҷонмон ай номи канали ма салом расонед, ай номи Маҳина. беҳад хурсанд мешавам. ман дар ӯ таи комментария ҳатман фикрҳои худма менависам. шуморо ждат мекунам духтаро. боварӣ дорам ки шумо апа ва хоҳаракҳои ширини маен, дӯстони беҳтарини маен. медонам ки сухани маро рад намекунед. дар комментария ҳатман менависен ай канали Маҳина омадем гуфта ва подписатсия мекунен, хоҳаракмона дастгирӣ мекунен. бовар кунед, манам хосай барои аллоҳ ҳамин хоҳаракмона тавсия додастам барои шумо, чунки медонам ки пешравии як зани тоҷики мо, пешравии ҳамаи мо, чӣ дар кор бахилӣ ё ки ягон ба як лайк мондани мо, ба як комментария навистани мо ягон кор намешавад. ягон фикр мекунам ягон минус нест. плюс ҳастаю минус нестай. барои ҳамин ай мо ҳичӣ намеравад. тоқо ҳамон подписатсия кардан. мо донем ки агар ягон канали бешариат бошад, агар ҳо мегӯем ки мо гуноҳ мегирем дар ҳамин чиз, хай накунем мешавад дастгирӣ. лекин хоҳаракмонам қа видеоҳои хушрӯ доранд, видеоҳои зур доранд ки ҳоли як бор дурен шумо да маъқул мешавад. баъд ҳатман мегӯен ки раҳмат Маҳинаҷон ки ҳамин каналамода тавсия додӣ. инам хеле дӯстони азиз, бармегардем сари масъалаи салат монда. колбасаро реза кардем, тухмона реза кардем. духтаро метавонед ки ба ҷои колбаса зиёди ҳамин подписчикои ман колбаса истифода намекунанд, медонам. метавонед ки гӯшти обҷӯшон истифода кунед ё ки гӯшти мурғи обҷӯшон истифода кунед. бовар мекунед шумо, ман вақте ки дар кӯдаком ҳамин салатро тайёр мекунам,
чӣ то вақте ки ман агар ҳамун колбаса наандозам, агар кӯдакои бадам маъқул намешавад. Мегӯянд ки салати ба дили мо нашидак. Барои ҳамин кӯдакои ман колбаса қати дӯст медоранд. Ман колбаса қати кардам. Ана худам зиёд дӯст намедорам колбаса қати. Барои худам камакак бе колбаса адил нагирифтам. Баъд кӯдакода колбаса қати якҷоя кардам. хоҳиши худтонро бинед духтаро, чизе ки маъқулатона метавонед ки истифода кунед. барои ки оли комментариҳода савол мешавад ки ба ҷои колбаса мақсад ягон чизи дига истифода кунем, мешавад. гӯшти марғ, гӯшти гов обдӯшон кардагӣ мешавад ки истифода кунед. чӣ хеле ки дидем ҳамаи чизҳоро мо реза кардем ба шакли кубикча. баъд ҳамаи ҳамиёро якҷоя мекунем, майонез мекунем, горошекшам меандозем. баъд духтаро видеоро то охир тамошо кунед. баъд як дизайни нав кати оро додагиам. метавонед ки истифода кунед шуморам. ҳама вақт мехоҳам ки барои шумо ягон навигарӣ кунам. инам ки боша чӣ хеле ки мо медонем салати оливия ҳай. фақат ки мо дизайнша алиш мекунем. ҳар карат ки оливия мекардем ҳамхеле просто дар тарелкаҳо мебардоштем, пешкаш мекардем. ин карат боша ба як шакли нав форма додум, оро додумша ва хостам ки шуморам тамошо кунену. намедонам ягон маърака боша ё ки ягон барои худтон вақте ки пешкаш мекунед аҳли оилада ё ин ки меҳмонода як шакли нав қати пешкаш кунед. барои ҳамин наворо тамошо кунед то охир. боварӣ дорам маъқул мешавад шумода. ҳазор раҳмати калон апа хоҳаракои ширини ман барои дастгириҳо, барои лайку комментариҳо, барое ки сухани маро дар замин намемонед. ҳаматонро дӯст медорам. чӣ хеле ки дидаистед дар инҷа кантинери чоркунҷаҳай ҳамхеле дарунаш пакете гирифтума. баъд ҳамун салати худмонро андохтум. шумо камтар хоҳед агар метавонед ки амира пур накунед, нимаҳа кунед. ё ки чӣ намуд қолабе ки дар хонатон дошта бошед мешавад ки истифода кунед. ман хай ҳамин кантинерча катӣ кардам. як бори дигар агар ки видеоама тамошо карда бошед, ба пиёзи анзур салат карда будам, ба пиёла кулула карда будам ҳамира. ана ин карат бошад, ман хеле шакли чоркунҷа катӣ кардам, ки бо ягон навигарӣ бишавад дар каналам. намехоҳам ки як чиза гашту гардон бимонам. мехоҳам ки ягон камакак ягон навигария карда бистам дар каналам. духтаро подписатсия кунед, лайк монед, комментариҳои худтонро бинависед, фикрҳои хуби худтонро бинависед. ждат мекунам тона дар комментариҳо. инам хеле духтаро чӣ хеле ки дидаистед осона агарам хеле тайёр мекунем. ако бинем ки хеле просто дар тарелка гирем чӣ хелаю, вақте ки камакак украшение кунем агар чӣ хеле мешавад, не? фикр мекунам ки зебои бад мешавад. боварӣ дорам дар шумо маъқул мешавад. видео агар ба шумо маъқул шуда боша, ҳатман дастгириҳоятонро бикунед. кадоме бе подписатсия тамошо мекунад, подписатсия кунед духтаро. аз статистикаи ҳамин ютуб нигоҳ мекунам. чанд фоизи зиёд, ҳамин 80%, 75% бе подписатсия тамошо мекунанд. ягон мушкилӣ надорад духтаро. ҳам подписатсия нависдагӣ ҳамро зер мекунед, тамом. уже шумо обуначии канали мо ба ҳисоб меравед. фикр мекунам ки канали мо канали беҳтарин аст, канали ғайришариатӣ нест. ҳама чизои муфид дар каналои мо дида метавонед. барои ҳамин дастгириҳоятонро интизорам духтаро. инам хеле салати мо тайёр шудак. нигаҳ кунед духтаро, чӣ хеле хушрӯшид. ҳоли мумкин пурсен ки дар болош чист. дар болош сабзӣ реза карда мондагем, укроп қати украшение кардагем, баъдан зардаи тухма тиёр кардагем.
فکر میکنم همچین نازکی داشت گفته گذاشتم. اینم خیلی دوستان عزیز ویدیو ما اشتباه به انجام میرسه. کانال خواهرک مونم ایوتا نمیبرورین. همه کسا میریم کامنتاریا نویسی подписаться میکنیم. خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین. همه حقتونه به الله پاک میسپارم. خیر تا ویدیوهای آینده.